ассалому алайкум дӯстони азиз. ба шабакаи қадамшо Исоев обуна шавед. марги нобаҳангомӣ ахтари тобони фарҳанги тоҷик Мунира Ҳакимова. ровии маҳбубу маъруфи Тоҷикистон имрӯз 23 май аз бемории илтиҳоби шуш яъне пневмония ҷон ба ҷаббор супорид. як табиби беморхонаи Истиқлол, ки аз гуфтани ному насабаш худдорӣ намуд, ба хабарнигорон тасдиқ намуда чунин гуфтааст, ки муддати 10 шабонарӯз дар беморхонаи Истиқлол бистарӣ буданд. он кас аввал дар хона ва баъди вазнин шудани вазъи саломатиашон ба беморхона омаданд. ташхис нишон дод, ки гирифтори илтиҳоби шуш яъне пневмония шудаанд. ҳеҷ боварамон намеомад, ки ин бонуи тилисмшикан ба марг зуд таслим шуда моро тарк мекунанд. имрӯз вазъи саломатиашон беҳад бад шудааст ва аз нафастангӣ ва беқувватӣ дигар бо ин дарди қаттол мубориза бурда натавониста аз дунё гузаштаанд. як манбаи муттаҳамат иттилоъ додааст, Мунира Ҳакимова аввали моҳи май бемор шуда, аввал дар хона ва сипас дар маркази тиббӣ ба номи Карим Аҳмадов муолиҷа мегирифт. ҷанозаи марҳума имрӯз дар зодгоҳашон баргузор хоҳад гашт. Мунира Ҳакимова 63 сол дошт, вале солҳои тӯлонӣ дар телевизионҳои давлатии Тоҷикистон кор карда, яке аз натоқони асосии иду маросим ва ҷашнҳои давлатӣ буданд. номбурда модари 4 фарзанд буданд. Мунира Ҳакимова, корманди шоистаи Тоҷикистон, натоқи телевизиони Тоҷикистон, сарпродюсери телевизион, собиқ раиси Кохи фарҳанги ҷомӣ, аълочии Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон буд. дӯстони азиз, агар хоҳед, ки ҳама рӯза чунин хабарҳои наву тозаро шунавед, пас ба шабакаи Қадамшо Исоев обуна шавед.